Салом алейкум бинандаҳои гиромӣ. Барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман пешкаши шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Мадина Назарова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар форуми дуюми байналмилалӣ як камарбанд як роҳ ва намоишгоҳи Экспо 2019 ба шаҳри Пекини ҷумҳурии халқии Хитой сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ бусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, кишоварзӣ, президенти Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи андоз, директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Пекини ҷумҳурии мардумии Чин ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Пекин меҳмони олиқадр президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми ҳукумати Чин самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ҷиҳати иштирок дар форуми дуюми ҳамкории байналмилалии як камарбанд як роҳ ба ин кишвар ташриф оварданд. дар кори форум президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои 40 кишвари олам, роҳбарони ташкилоту созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ иштирок менамоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кори форум иштирок ва суханронӣ карда бо раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин ва сарони як қатор кишварҳо ба хотири рушду густариши муносибатҳои ҳамкорӣ мулоқотҳои дуҷониба анҷом медиҳанд. имрӯз дар доираи сафари корӣ дар ҷумҳурии мардумии Чин ва дар ҳошияи иштирок дар форуми дуюми ҳамкории байналмилалии як камарбанд як роҳ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқоти гармусамимӣ маҷмӯи васеи масоили ҳамкорӣ ва нақшаву дурнамои муносибатҳои неки дӯстию ҳамҷаворӣ мавриди баррасии ҷонибҳо қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз имкони дидору мулоқот бо дӯсту бародар ва ҳамтои худ муҳтарам Шавкат Мирзиёев изҳори хушнудӣ карда бо итминон иброз доштанд ки ҳар як вохӯрии сатҳи олӣ барои тавсея ва таҳкими мебаъдаи муносибатҳо байни кишварҳо саҳми назаррас мегузоранд. дар ҷараёни мулоқот сарони давлатҳо аз вазъи имрӯзаи ҳамкорӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. таъкид шуд ки муносибатҳо ки бар анъанаҳои бою таърихӣ ва эҳтирому эътимоди байни ҳамдигарӣ асос ёфтааст омили муҳими ба сатҳи нави уфуқҳои рушди ҳамкорӣ баровардани робитаҳои ҳасана бар нафъи мардумони ду кишвар мебошанд. ҷонибҳо рӯйдодҳои муҳими сиёсии байни ду кишварро дар соли 2018 барои Тоҷикистону Узбекистон таърихӣ номида таъкид доштанд ки мо бо талошҳои худ барои ҳамкории судманд дар ҳама соҳаҳо заминаи боэътимод фароҳам овардем. дар ҷараёни мулоқот татбиқи санадҳои нави ба имзо расида ва фаъолияти пурсамари комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ махсус қайд карда шуд. сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар рафти мулоқот оид ба дигар масъалаҳои байналмилалию минтақавӣ мавриди таваҷҷӯҳи махсус гуфтугӯи судманд дор карданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 36-уми шӯрои ҳамоҳангсозии Авроосиё баргузор гардид. дар он масъалаҳои таъмини бехатарии парвозҳо, беҳтар намудани хизматрасонӣ дар соҳаи аэронавигатсияи гражданӣ ва густариш додани ҳамкориҳо дар ин самт бо давлатҳои Осиёи марказӣ ва аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуданд. Нуриддини Қурбон ва Меҳрӯзи Ҷумъа аз рафти баргузории ҷаласа гузориш медиҳанд. сол ба сол ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти аэронавигатсияи гражданӣ таъмин намудани бехатарии парвози ҳавопаймоҳо ва рушд бахшидани соҳа бо созмону ташкилоти бонуфузи байналмилалии ҷаҳон густариш меёбанд. дар ҷаласаи 36-уми шӯрои ҳамоҳангсозии Авроосиё намояндагони кишварҳои аъзои он, коршиносон, нозирон ва ҳайатҳои ширкатҳои аэронавигатсионӣ иштирок доштанд. дар ҷаласа аз ҷониби иштирокдорон масъалаҳои муҳиму ҳалталаби соҳа, таъмини бехатарии парвозҳо, муҳокимаи ҳуҷҷатҳои оинномавӣ, ташкили хатсайрҳои нави парвоз, пешниҳод намудани роҳҳои алтернативии ҳавоӣ дар байни кишварҳои аъзои шӯро ва ғайра баррасӣ гардиданд. мақсад аз баргузории ин ҷаласа ва натиҷагирии ниҳоии ин ҷаласа
ин мутобиқ намудани фаъолияти кории сохторҳои дахлдори аэронавигатсионӣ ба талаботҳои замони муосир ки тез тағйир ёбанда ҳастанд ва мақсад аз он истифода бурдаи технологияи нави муосир дар соҳаи аэронавигатсия ва ба ин васила ҳатман иҷро намудани талаботҳои ташкилоти байналмилалии авиатсияи гражданӣ ва таъмин намудани бехатарии парвозҳо мебошад. коршиносон зимни таҳлилу баррасии масъалаҳои калидии соҳаи авиатсияи гражданӣ ҳамчунин ҷиҳати васеъ ба роҳ мондани табодули таҷрибаи ҳамдигар ва пешрафтаи ҷаҳон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуданд. мо дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии Авроосиё иштирок дорем. Ин ҷаласа барои мо бисёр муҳим аст, зеро дар он тамоми ширкату созмонҳое ки ба хизматрасонии нақлиёти ҳавоӣ вобастаанд, аз давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳузур доранд. мақсади мо пеш аз ҳама ягона ва босифат гардондани ҳамаи намуди хизматрасониҳо дар ин самт мебошад. баргузор намудани ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии Авроосиё барои густариш бахшидани ҳамкориҳои судманди соҳа ташкили хатсайрҳои нави ҳавоӣ байни кишварҳои аъзои шӯро майдони фарохро фароҳам меоварад. Нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи ҷумъа, Неққадами Нуралӣ барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. Назар Аҳмадов, сокини деҳаи Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз кардаашро ба кори хайр сарф намуд, зеро анҷом додани амалҳои инсондӯстона мартаба ва манзалати ҳаҷро доранд. Номбурда бунгоҳи тиббӣ бунёд намуда барои аҳолии деҳаи Кӯҳсор туҳфа намуд. Гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чунин кори шоистаро сокини ҷамоати деҳоти Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Назар Аҳмадов бо бунёду ба истифодадиҳии як нуқтаи саломатӣ ки барои аҳолии деҳаи Кӯҳсор хеле зарур аст иҷро намуд. Ин сокини деҳа ки зиёрати хонаи худоро дошт, аммо зарурати аҳолии деҳаи дурдаст ба нуқтаи тиббиро ба назар гирифта, дар якҷоягии сокинони деҳа бунгоҳи тиббиро сохта ба истифода дод. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои муоина ташхис ба нуқтаи нави тиббӣ дастгоҳу таҷҳизоти нав дастрас гардид. ин иқдоми сокини деҳа Назар Аҳмадов ки маблағи барои адои ҳаҷ ҷамъ кардаашро барои ҳалли мушкилоти хешовандону наздикон ва аҳли деҳа намуд, сокинон амали неку шоиста арзёбӣ мекунанд. дар деҳаи румони ҷамоати деҳоти ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сокини деҳа Мирзо Эргаш Неъматови 75 сола кори неку ибратбахшро пеш гирифта иқдом намудааст барои оилаи Абдуллоҷон Холиқов ки маъюб мебошад хонаи нави истиқоматӣ сохта диҳад. Абдуллоҷон Холиқов бо оилааш Муборак Файзуллоева ва ду фарзанди ноболиғашон дар манзили истиқоматиашон ки солҳои пеш сохта шуду имрӯз ҳолати на он қадар хуб дорад зиндагӣ менамоянд ва ниёз ба чунин кӯмаку дастгирӣ доштанд. манзили нав дар шафати бинои истиқоматии ин оила сохта мешавад ва имрӯзҳо сохтмончиён бо истифода аз маҳсулоти сохтмонӣ ки аз ҳисоби ин шахси саховатпеша Мирзо Эргаш Неъматов дастрас карда шудааст, машғули сохтмони манзил буда алҳол таҳкурсии бино бунёд шудааст. ҳамин хонаро мана инҷо дарвозахона мешавад, гараж ҳамаш ки ба анҷом расонида ба чизҳои лавозимоти зиндагӣ ҷиҳозонида ҳамина дуруст карда бурода боло бурорам. Земни суҳбат бо Мирзо Эргаш Неъматов моро на танҳо кори некаш ба ваҷ овард, инсонгарию хоксориаш муносибат ба аҳли маҳалла низ шоистаи таҳсин аст. имрӯз баробари ёрмандӣ дар бунёди манзил ба ин оилаи эҳтиёҷманд фарзандони ин оиларо ҳамчун фарзанди худ меҳрубонию дилбардорӣ карда пеши худ мақсад гузоштааст ки дар таҳсили наврасон оиладор кардани онҳо низ саҳми худро гузошта савоби амали некро ба даст орад. дар деҳаи румони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар қатори Мирзо Эргаш Неъматов боз ҳастанд шахсоне ки саҳми хишро дар беҳбудии рӯзгори мардум ва ободии диёр мегузоранд. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои барномаи ахбор. Кирмакпарварони ноҳияи Қубодиён ба ҷамъоварии пила оғоз намуданд. Бо назардошти он ки саноати кунонӣ бо суръати мамлакат ҳадафи чоруми миллӣ эълон шудааст, тақвият бахшидани соҳа дар самти таъмини корхонаҳои саноатӣ сабук бо ашёи хоми ватанӣ мусоидат мекунад. Гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. кирмакпарварони ноҳияи Қубодиён вобаста ба иқлими мусоид дар миқёси ҷумҳурӣ ҳамасола аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии пила шурӯъ менамоянд. Имсолам аллакай хоҷагиҳои пешқадам маҳсули кори беш аз якмоҳаи хешро ба корхонаи пилақабулкунии ноҳия ворид мекунанд. ин мавсим кирмакпарварон бо назардошти имконияти таъминоти хӯрока 1100 қутии кирмаки нави чиниро парвариш карда тибқи дурнамо ният доранд ки 48 тонна пила истеҳсол намоянд. имсол мо ҷамъоварӣ аллакай оғоз кардем. нақшаи мо имсол 48 тонна 600 кило мебошад. бовар дорем ки бод ҳавоям соз омад. имсол нақшамон иҷро мекунем. сари тарозуда 1 кило пиларо 10 сум дода истодем.
ҳозирашта ягон камбуди нест ҷамъовариро сар кардем. хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун бошад дар самти кирмакпарварӣ таҷрибаи бой дошта имсол парвариши 500 қутӣ кирмакро ба роҳ монда бо риояи қоидаҳои нигоҳубин имрӯзҳо ба ҷамъоварии пила шурӯъ намуданд. тибқи иттилои масъулин ин мавсим истеҳсоли дурнамо 25 тоннаро ташкил менамояд. дар корхонаи пилақабулкунии ноҳия ба ҳар килограмм пилаи истеҳсолкардаи деҳқонон 9 сомонигӣ пардохт карда мешавад. ҳамчунин баҳри боз ҳам ҳавасмандгардонии кирмакпарварони пешқадам бо тӯҳфаҳои арзанда қадршиносӣ карда мешаванд. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ баробари дигар бахшҳо ба кирмакпарварӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуда соласол бо ҳавасмандгардонии сокинон парвариш ва истеҳсоли пила дар ноҳия бештар карда мешавад. назар ба порсолара имсол нашунамош нағз порсол ҳаво камтар гарм омада буд хӯрокаш сахт шидагӣ буд хӯрда наметавонид. имсол чӣ хеле бошад нағз мебошад. имсол дар ноҳияи мо 2 гектар тутбоғи нав ташкил шуд. 16257 ниҳоли тут мо аз ҳисоби ҳамин корхонаи худмон парвариш карда ба ҷамоатҳо тақсим карда додем. ба иттилои масъулини соҳа марҳилаи парвариши кирмак хуб ба роҳ монда шуда деҳқонон ният доранд ки дурнамои истеҳсоли солонаро таъмин намоянд. худойдоди раҷаб, искандари саид, вилояти хатлон, ахбор. дар ноҳияи фархор бо иштироки омӯзгорону хонандагон ва ҷалби воситаҳои хадамоти мудофиаи гражданӣ барои муайян намудани вазъи омодагии ҳайати роҳбарикунанда ва нерӯҳои ғайриҳарбӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода рӯзи мудофиаи гражданӣ доир гардид. гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар асоси нақша чорабинии шуъбаи маориф ва бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо мақсади муайян намудани вазъи омодагии мақомоти идоракунӣ, дониш ва сатҳи касбии ҳайати роҳбарикунанда ва нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибати ҳолатҳои фавқулода дар муассисаи таъсисоти моҳнави рақами 11 ноҳияи Фархор бо ҷалби омӯзгорони омодагии дифои ҳарбии мактабҳои ноҳия чорабинии рӯзи мудофиаи гражданӣ доир гардид. дар ин чорабинӣ тамоми қувва ва нерӯҳои мудофиаи гражданӣ ҷалб гардида аз ҷумла нақлиёту техникаҳои асосӣ аз ҳисоби аҳолии деҳа барои эвакуатсияи аҳолӣ ҷамъ овардем ва мо кӯшиш кардем ки каме ҳам бошад ба хонандагон тарзи раҳо ёфтан аз ҳолатҳои фавқулодаро омӯзондем ва боварӣ дорам ки ин чорабинӣ барои пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ ва хусусияти табиӣ дошта дар муассисаи мо мусоидат мекунад. чорабинии рӯзи мудофиаи гражданӣ дар ин муассисаи таълимӣ ба таври намунавӣ ташкил карда шуд ва дар он омӯзгорону хонандагон дар иҷрои шартҳо аз ҷумла расонидани кӯмак ва ба ҷои бехавф кушондани шахсони аз офати табиӣ зарардида, пешгирии ҳодисаи сӯхтор, риояи тартиботи ҷамъиятӣ, иҷрои вазифаи хадамотҳои мудофиаи гражданӣ ва доир намудани викторина фаъолона ширкат варзиданд. тибқи нақша чорабинии шуъбаи маориф машқҳои мудофиаи гражданӣ дар 58 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар 2 марҳила гузаронда мешавад. марҳилаи аввал дохили мактабӣ ва марҳилаи дуюм даври ноҳиявӣ. мо имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 даври аввали машқҳои мудофиаи гражданиро ба роҳ мондем. чорабинии рӯзи мудофиаи гражданӣ дар муассисаи таъсисоти моҳнави рақами 11 ноҳия дар сатҳи баланд ташкило гузаронида шуд ва масъулини бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба намояндагони шуъбаи маорифи ноҳия дар Фарҷом таъкид доштанд ки дар дигар муассисаҳои таълимӣ низ машқҳои мудофиаи гражданӣ тибқи нақшаи чорабинӣ доир гардида ғолибон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда мешаванд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор. хайр саломат бошед.